рӯзатон ба хайру ба шодӣ, дӯстони азизу меҳрубон. Имрӯз дуюм рӯзи Рамазон. Мо кати фариза харид карда омадем. Мо ҳар рӯзе магазин мерем кати фариза. Апош ай мактаб меоем, пеш ай ваё ай мактаб омадан мо магазин меравем. Чизе ки дар хона дар кӯрае ҳами рӯза продуктамоно мехарем. Тамом нагуфта намонам. Ма як ҳафта пеш, 3-4 рӯз пеш хеле намехарам. Ҳами рӯза чизе дар кӯрае мехарам, бо пага мерем, бо мехарем. Батон харидем. Ин қавли батон дига дорем ва я чӣ мекунем? Сухарик мекунем. Ин хеле печенюшки будай. Печенюшки харидем. Баъд баъд ин хеле орди нав овардагӣ будиям барои торт, пирашки ва краусан. Барои чизои бамаза пухтан. Ҳозир ирӯз чӣ мепазем? Насиб боша, ирӯз чӣ пухтанем? Чагалдак пухтанем. Чагалдаки ширин. Баъд харидем томат. Ман фақатам хеле томат мехарам. Қати райҳона беҳад бӯи хушро дора. Бӯи райҳон мекунад. Ба обични ҳар рӯзе ё 3 та ё 4 та помидор мехарам. Банан мехарем ҳар рӯзе 3-4 та. Равған доштему бо қаки дига я равғани дига харидем. Я равған харидем. Равған қати растительное масло, қати подсолнечное масло, қати оливки. Баъд бодринг харидем 2 дона. Ҳар рӯза 1 та пачка семечка мехарем. Картошка тамом. Инами қак харид кардем тамом. Анаку ёро дар ҷоҳошон мемонем мо. Сарешки. Иро дар ҷоҳошон мемонем. Баъдан то охири влог бо мо бошед. Чигалдак мепазем ирӯз. Пирашки пухтанем. Чанҷи пухтанем, вале намедонам ки чиш мепазем. То қати фаризаем, апош да мактабан. Намехеле. Миёям. Барои мегирам снак бишабанем бороя. Чӣ хеле ку гуфтам ирӯз чигалдак мекунам. Чигалдаки ширинаки нишон дода будам хамири вай. И хамири пирашки. Хамир кардагим пирашкиро ба чӣ мекунам? Картошка мекунам ва ира боша инози қандобша тайёр мекунам. Инҷода қандоб кардеста. То ами ош зардак шидана. Тилло ранг шидана мекоимша. Баъд инҷода орд сурх кардеста. Барои хӯроки шомон. Намехеле ирӯза тайёрии мо барои ифтор. Инам хеле қандобмон тайёр шуд. Ғавса ки хушур шудай. И хел боша ордмон тайёр шуд. Орд оли бояд бо қадигам як ҷоя мекунем. Ҳозир танаи чӣ гармай бо қадигам се ранг мешавад. Инам хеле иёро мегирем аку хамироша ба тайёр кардан шурӯъ мекунем. Инам хеле пухтестам. Мумкин касоне ки нав дар канали мо омадагианд намедонанд даруни хамирушта чӣ дохтагиам. Духтаракҳои хушрӯ, занои меҳрубон, хамирушта равған қати ширай, камтарак дурош, камтарак намак, шакарам надора. Ира мепазонем, баъд анамо қандоби тайёр кардагимона дар болаш мечошему мегирем. Иёна хеле хушрӯ мешаванд, калони хушрӯи бамазаг мешаванд. Вақте ки қандоба дар болаш мепартоӣ. Инам хеле чигалдакҳои мо тайёр шуд. Чида телефоном хел шуде. Беҳад хушрӯ омадагианд. ҳатман шумо ҳам тайёр кунед. Хамирушта чизои маҳсулотҳои бисёр намераванд, лекин беҳад бамаза ва пирашкиомон. Пирашкиҳо дар хамирушта орд, якум оби ширгармак, равған, баъд чӣ дурош кати намак ва орд. Инами қачи идам хеле менем, ида шир қати равған тамом. Инам хеле ё тайёр шудан. Ҳоло хӯрок ма тайёр касам. У орде ки сӯзондум оз нишон метиҳем ку чӣ хел мекунем ша. Ина иҷода зирбакш тайёр кардагем. Дӯстони азизу меҳрубон, камтарак ов андохтагем бароям картошкааш хушрӯ пухтан. Гӯштча бирён кардагем пухтагай. Мепӯшонумша
خالی картошкаш тайёр мешавад. Дар инҷа бошай неда ина чойникда оби ҷӯш омадаги ина ҷӯшидестай мегиру меандозуму ҳамёро ҳамаша хушру об мекунум ягон хале чӣ намемонад сахтак намемонад. баъд дар болои вай мерезем вай мешавад соуси ғавсак барои бринҷи ҷӯшондагиам кати бринҷ ҳами хеле хӯроки шабаи мо ҳами хеле инам хеле пухтай картошкаш анаку инаира ина хеле об кардагиам мегирум меандозумша адринеи вақте ки меандозем я сар меҷӯша аллакай ғавсаки хушур мешавад ба маззак мешавад свечам хушур мешавад. ҳатман тайёр кунед. ина мехел ҳозир як сар меҷӯшад бо ғавсаки хушур мешавад баъд лагано бардоштам бо нишонетиямтона инам хеле хӯрокмон тайёр шуд ва бринҷ И как бы и хали мерчишат и как желе. как желе. инам хеле ҳатман тайёр кунед. мо иро кашида будем намозамонро хондем баъд шишта мехӯрем аку кадоме хӯрдеста иштиёи таом ба мо ҳам иштиёи таом то влоги пагаҳ хайр.